سلام علیکم بچه. این امروز ماشینی فروشی بوده. аксияи солиш 2007. мошинча қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. мошин состоянияш ҳама тараф нигоҳ кунед бачо. состоянияш хубе. мисол балоношам нигоҳ кунед. балонош соза. балонош камтар миёна якам мисол сози бад не миёна. номрош транзит ай қад бировардаге учёт бировардаге хед дар номи хед мекунӣ ай мекунӣ бачо. мошин бензини холӣ буда. инаи даруни салонша бачо нигоҳ кунед. состоянияш хубе бачо. автомате мошин. пробег ключач накем мисол дар кор шид